тоҷикон оинаи таърихи миллат. با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری امروزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های тоҷикистон бо tashabbусҳои байналмилалӣ дар сайёрат давлати пешоҳанду tashabbuskor فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر در هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман пешкаши шумо мегардонем. шаҳри душанбе мизбони конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо. конфронси мазкур аз 29 то 31 майи соли 2025 идома меёбад. дар назар аст ки дар ин конфронс беш аз 1000 нафар аз ҷумла сиёсатмадорон, коршиносони соҳаи обу иқлим, олимон ва намояндагони созмону ниҳодҳои байналмилалӣ иштирок менамоянд. маълумоти бештар дар гузориши Иброҳим Нарзуллозода. тағйирёбии иқлим яке аз таҳдидҳои ҷиддии башарият дар асри 21 мебошад. баландшавии ҳарорати ҳаво, норасоии оби ошомиданӣ, обшавии бо суръати пиряхҳо ва афзоиши офатҳои табиӣ аллакай ба ҳаёти миллионҳо одамон таъсири манфӣ расонида истодааст. тағйирёбии иқлим ки асосан ба фаъолияти инсон аз солҳои 1800 ба вуҷуд омадааст, ин захираҳои ҳаётан муҳим бо суръат аз байн мераванд. обшавии бо суръати ҳозира ва камшавии пиряхҳо ба иқлим, муҳити зист, нигоҳдории некӯаҳволӣ ва саломатии одамон ва рушди устувор аз ҷумла ба бахшҳои воқеии иқтисоди миллӣ аз қабили энергетика, саноат ва кишоварзӣ таъсири манфӣ мерасонад. то имрӯз аз 14 000 пиряхи тоҷикистон ки сарчашмаи асосии оби ошомиданӣ дар минтақа мебошад, зиёда аз 1000-аш пурра об шуда, суръати обшавии онҳо рӯ ба афзоиш аст. аввалин мониторинги ҷаҳонии пиряхҳо ҳанӯз аз соли 1894 оғоз мегардад ва бо вуҷуди оне ки таҳқиқотҳо дар ин марҳила беш аз 100 сол аст идома доранд, вале ҳеҷ яке аз ин таҳқиқотҳои гузарондашуда аҳамият ва муҳимияти пиряхҳоро ба мисли ташаббуси ҷаҳонии ҷониби тоҷикистон таҳти унвони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо арзёбӣ накарданд ва бо ҳамин мақсад аст ки интиҳои моҳи майи соли ҷорӣ дар шаҳри душанбе нахустин конфронси сатҳи баланд доир ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад ва ҳадаф аз баргузории чунин конфронс ин пеш аз ҳама тақвият бахшидани ҳамкориҳо ҷиҳати бартараф кардани мушкилоти тағйирёбии иқлим, коҳиш додани таъсироти манфии тағйирёбии иқлим ба захираҳои об ва бартараф кардани раванди обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва дар маҷмӯъ тақвият бахшидани ҳамкориҳои байни кишварҳо алалхусус дар ҳифзи захираҳои обҳои фаромарзӣ арзёбӣ карда мешавад. тоҷикистон дар мубориза бо тағйирёбии иқлим ва идоракунии устувори захираҳои табиӣ фаъолона иштирок мекунад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаҳои муҳимтарини вобаста ба ояндаи инсоният муносибати дурбинона ва ҷиддӣ дошта, аз минбарҳои баланди Созмони Милали Муттаҳид ва дигар ташкилоти байналмилалӣ диққати ҷомеаи ҷаҳониро доир ба масъалаҳои глобалӣ аз ҷумла тағйирёбии иқлим ҷалб менамояд. бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Созмони Милали Муттаҳид соли 2003-ро соли байналмилалии оби тоза, солҳои 2005-2015-ро 10-солаи байналмилалии амалиёт об барои ҳаёт, соли 2013-ро соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об, солҳои 2018-2028-ро 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ва соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон кард. ҳамчунин тибқи қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид аз соли 2025 ба баъд ҳар сол 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо таҷлил карда мешавад.
ёдовар мешавем ки рӯзҳои 29-31 майи соли равон дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. дар назар аст ки дар конфронси байналмилалӣ беш аз 1000 нафар аз ҷумла коршиносони байналмилалӣ, сиёсатмадорон, олимон ва намояндагони созмонҳои ҷамъиятӣ иштирок менамоянд. ҳадафи аслии конфронс муттаҳид намудани талошҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ барои таҳияи стратегияҳои муассир оид ба ҳифзи пиряхҳо ва идоракунии устувори захираҳои обӣ мебошад. ҳадафи конфронс таъкид намудани нақши муҳими пиряхҳо дар нигоҳдории мувозинати экологӣ ва зарурати иқдоми фаврии ҷаҳонӣ барои боздоштани обшавӣ ва ақибнишинии пиряхҳо мебошад. дар конфронси байналмилалӣ ба навовариҳои илмӣ, амалиёти муштарак ва ҳамкории сиёсӣ дар мубориза бо оқибатҳои тағйирёбии иқлим таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. иброҳим назлузода, мақсади мақсад, ахбор. вусъати созандагиҳо дар ноҳияи шуғнуни вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Дар ин ноҳия бунёди 226 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 148 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. аз ҷараёни тадбирҳои ободонӣ дар ноҳияи мазкур Моҳираи Тоҳир гузориш медиҳад. ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ки аз калонтарин ноҳияҳои вилоят ба ҳисоб меравад, дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз лиҳози иқтисодиву иҷтимоӣ ба як минтақаи ободу зебо мубаддал гардидааст. бунёд гардидани шаҳраки ваҳдат ҳамчун маркази ноҳия ки имрӯзҳо макони ҷойҳои кории садҳо нафар сокинони сарбаланди ноҳия гардидааст, гувоҳи гуфтаҳои болост. бояд зикри дошт ки дар асоси нуқтаҳои ироа гардида дар паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии кишвар бобати иҷрои нақшаҳои корӣ, ободониву бунёдкорӣ дар қаламрави ноҳияи шуғнон, бунёди кӯдакистон ва беморхонаи минтақавӣ бо маром ҷараён доранд. дар нақша аст ки таъмиру азнавсозии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии қаламрави ноҳия ба роҳ монда шавад. дар паёми солонаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии кишвар гуфта шуд ки дар доираи нақшаи зикри гардида дар 3 соли охир дар мамлакат беш аз 1500 иншооти соҳаи маориф, яъне муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ, 660 иншооти соҳаи тандурустӣ, 480 иншооти варзишӣ, 175 иншооти фарҳангу фароғат ва ҳазорҳо иншооти дигари истеҳсоливу иҷтимоӣ бунёд ва ба истифода дода шуданд. ноҳияи шуғнон низ аз чунин дастоварди самти бунёдкорӣ бархурдор буда, давоми даврони соҳибистиқлолии кишвар бо ҷалби сармояи ватанӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ як қатор иншооти аҳамияти муҳим дошта барои соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, ҷавонон ва варзиш дар ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. дар баробари вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба рушди дигар соҳаҳои хоҷагии ноҳия низ диққати махсус равона гардида, дар ин замина ба баланд бардоштани сатҳу сифати некуҳаволии сокинон низ таваҷҷӯҳи махсус равона мегардад. баҳри амалисозии нуқтаҳои паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии кишвар аҳли заҳмати ноҳияи шуғнон камари иммат баста итминон меравад ки бо анҷоми корҳои бунёдӣ дар партави ин ҳуҷҷати муҳими тақдирсоз хоҷагии ин минтақа ба таври комил рушд хоҳад намуд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, ноҳияи шуғнон, ахбор. тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъат доранд. дар ин замина бо иқдоми сокинону соҳибкорони деҳаи нурободи ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи шаҳри нав, роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. идомаи матлаб дар гузориши Фаридуни Субҳон ва Садриддини Иброҳим. беш аз 1 километр роҳҳои маҳаллии деҳаи нурободи ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи шаҳри нав аз навсозӣ карда мешавад. ин иқдомро сокинону соҳибкорон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бахшида ба сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ намудаанд. ҷиҳати беҳтару хубтар анҷом додани корҳои таъмирӣ аз масолеҳи хушсифати ватанӣ ва техникаҳои роҳсозӣ истифода бурда мешавад. баъди анҷоми корҳои таъмирӣ дар ҷодаҳо рафту омади ҳама гуна нақлиёт бемамоният сурат гирифта, бошандагони деҳа метавонанд аз ин роҳҳо самаранок истифода баранд. сокинон аз он хушҳоланд ки баҳри ободӣ як гӯшаи диёр ва беҳбуд бахшидани шароити зисташон саҳмгузорӣ менамоянд. маврид ба зикр аст ки чунин иқдомҳои сокинони деҳаи нуробод маротибаи аввал нест ки роҳандозӣ карда мешавад. дар гузашта аҳли деҳа бо ҳамбастагии якдигар пояҳои чӯбини хатти интиқоли барқ ба пояҳои оҳану бетонӣ ва трансформаторҳои деҳаро низ иваз карданд. 80 столбаҳои бетоние ки дар деҳа кӯҳна шуда буд нав кардем. мана
2 трансформатори қувваи 400 нав кардем. ҳамаш ин бо дастгирии бевоситаи худи фаъолону соҳибкорони деҳа шуд. чунин сарҷамии сокинон ҷиҳати пешрафту шукуфоӣ як гӯшаи диёр шаҳодати он аст ки танҳо бо ҳамбастагӣ ва якдиливу ватандӯстӣ метавон ба дастовардҳои назаррас ноил гашт. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи Шаҳри Нав, Ахбор. сокинони ноҳияи Қубодиён истифодаи мақсадноки заминҳои корамро василаи шуғулнокӣ ва пешбурди рӯзгорашон дониста имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтӣ, сирпиёз, картошка ва дигар номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ машғул мебошанд. ҳосили ҷамъоварӣ гардида дар баробари таъмини талаботи бозори дохилӣ ҳамзамон ба хориҷи мамлакат низ содирот гардида истодааст. Исмоили Соҳибназариён ва Мунисои Мурмуҳаммад гузориш медиҳанд. имрӯзҳо сокинону кишоварзони ноҳияи Қубодиён корҳои саҳроиро вусъат бахшида бо ҷамъоварӣ намудани ҳосили якчанд номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ дар баробари таъмини талаботи бозори дохилӣ ҳамзамон қисмати муайяни онро ба хориҷи мамлакат низ содирот намуда истоданд. Бо истифода аз шароити муносиби иқлим ва ба роҳ мондани парвариши навъҳои пешпази зардолу, мутахассисони хоҷагии ниҳолпарварии ноҳия ҳамасола дар ин айём ҳосили боғотро мутобиқ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ бандубаст карда содирот менамоянд. мувофиқи дурнамо имсол содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ноҳияи Қубодиён 4700 тонна муайян гардидааст ки то ба имрӯз аллакай зиёда аз 2000 тонна маҳсулоти барвақтӣ бахусус пиёз ва зардолу содирот карда шудааст ва ин раванд рӯз то рӯз бештар гардида истодааст. тибқи иттилоъ дар ноҳияи Қубодиён зиёда аз 13000 гектар замини корами обӣ мавҷуд буда, аз он ҳамасола ҳосили фаровони маҳсулоти гуногун ба даст оварда мешавад. кишоварзон бо омӯзиши талаботи бозори дохиливу хориҷӣ ва бо дар назардошти мутобиқии боду ҳаво кишту парвариши зироатеро ба роҳ мемонанд ки боздеҳи меҳнаташон натиҷаи дилхоҳ дошта бошад. тавре масъулон иброз менамоянд имрӯзҳо дар ҳудуди ноҳия ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтӣ, сирпиёз, картошка, ҳосили боғот ва дигар номгӯи маҳсулоти зудрас ҳам аз замини васеи хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҳам аз қитъаҳои назди ҳавлигӣ идома дошта хоҷагидорон аз натиҷаи кори худ бо қаноатмандӣ ҳарф мезананд. ба назари коршиносон дар шароити тағйирёбии иқлим ва болоравии арзиши маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори ҷаҳонӣ истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ ва кушод муҳимтарин василаи таъмини фаровонӣ, гирифтани даромади баланд аз соҳаи кишоварзӣ ва осудагии ҳар як оила ба ҳисоб меравад. бо инобати ин мафҳум сокинону кишоварзони ноҳияи Қубодиён заминҳои дар ихтиёр доштаашонро мақсаднок истифода карда вобаста ба талаботи бозор тамоми номгӯи маҳсулотро кишту парвариш карда ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. таи солҳои охир хоҷагидорон ба ташкилу истифодаи гармхонаҳои доимамалкунанда низ таваҷҷӯҳ зоҳир карда дар ин самт аллакай нишондиҳандаҳои баланди меҳнатиро соҳиб гардидаанд. имрӯзҳо дар баробари ҷамъоварии ҳосил аз майдонҳои кушод, ҷамъоварии ҳосили фаровону хушсифати помидор аз дохили гармхона низ идома дорад ки ин аз масъулияти баланди замин истифодабарандагон бозгӯӣ менамояд. ай декабр ина то ҳозира парвариш дорем, ина нав ҳосило биромадагиша кам бировардан дорем ҳозирашта. имсол худова шукр ҳосилнокиш нағзай. ба гуфтаи масъулон ҳамин гуна тартиби муайяни ҷамъоварии ҳосили расидаи маҳсулот ва парвариши дигар номгӯи зироат дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия идома дошта кишоварзон бо изҳори хушнудӣ аз ҷамъоварии ҳосили дилхоҳи даври аввал барои саривақт анҷом додани кишти такрории зироати гуногуни ба ин мавсим мувофиқ талош менамоянд, зеро онҳо манфиати мақсаднок истифода бурдани ҳар қитъа заминро ба хубӣ эҳсос карда рӯёнидани ҳарчи бештари маҳсулотро барои боз ҳам беҳгаштани сатҳу сифати рӯзгорашон муҳим мешуморанд. исмоил Соҳибназариён, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Қубодиён, Ахбор. рушди соҳаи кишоварзӣ, истифода аз таҷрибаи пешқадам ва натиҷаҳои назарраси ин самт дар вилояти Хатлон.
дар пай амалӣ намудани нақшаву барномаҳои давлатӣ ва иҷрои тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ дар вилоят ба масъалаҳои истифодаи самараноки замин ва аз он гирифтани дусе ҳосил таваҷҷӯҳи хос равона шудааст. кишоварзони вилояти Хатлон аллакай маҳсулоти барвақтӣ ҷамъоварӣ намуда дар баробари таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ ҳамчунин қисми муайяни онро ба хориҷи кишвар содирот намуда истоданд. гузориши Муҳаммадраҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бори сеюм аст ки бо нақлиётҳои боркаши гаронҳаҷм дастранҷи деҳқонони вилояти Хатлонро ба хориҷи кишвар содирот намуда истоданд. ин навбат 15 мошини боркаш бо маҳсулотҳои гуногуни кишоварзӣ аз вилоят ба хориҷи кишвар раҳсипор шуда истодаанд. дар доираи татбиқи дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати истифодаи самараноки замин ва рушди содироти маҳсулоти кишоварзӣ ҳаҷми содироти маҳсулоти тару тоза ба хориҷи кишвар бо суръат афзоиш меёбад. тибқи дурнамои имсол дар майдони 9400 гектар дар вилояти Хатлон кишти пиёзи барвақтӣ киш карда шудааст. айни замон дар ҳосили интизорӣ ният дорем ки аз ҳар як гектар замин аз 390 сентинер то 450 сентинер ҳосил ба даст биёрем. аллакай тӯли як моҳ мешавад ки деҳқонони кишоварзони вилояти Хатлон тасмим гирифтанд кишти пиёзи барвақтиро ҷамъоварӣ намуда ба хориҷи кишвар ба бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ содирот намоянд. танҳо дар марҳилаи сеюми содироти мавсимӣ беш аз 15 мошини боркаш бо зиёда аз 250 тонна маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла пиёзи барвақтӣ, карам, лаблабу ва зардолу ба бозорҳои хориҷи кишвар равона гардиданд. дар ин раванд намояндагони агентии содирот бо масъулини вилояти Хатлон иштирок намуда баҳри таъмини сифати содирот ва расонидани саривақтии он тавсияҳои мушаххас доданд. агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва барои расидан ба нишондиҳандаҳои барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда истодааст. бо ин мақсад барои бароҳ мондани содироти маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ дар вилояти Хатлон як қатор корҳо ба анҷом расонида шуд. аз ҷумла барои дарёфти шарикони хориҷӣ якчанд шартномаҳои кафолатноки содиротӣ баста шудааст. дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда дар моҳи майи соли 2025 аз ҷониби КВД Тoj Agroprom экспорти агентии содирот 2832 тонна маҳсулоти пиёзи барвақтӣ содирот карда шудааст. дар баробари ин ҳамчунин аз ҷониби КВД Toj Agroprom экспорт 1571 тонна дигар намуди маҳсулотҳои кишоварзӣ ва бештар аз 17000 тонна маҳсулотҳои саноатӣ ба хориҷи кишвар содирот ба роҳ монда шудааст. мувофиқи маълумоти агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли ҷорӣ аз шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ беш аз 4328 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷ содирот гардидааст ки беш аз 3583 тоннаи он ба вилояти Хатлон рост меояд. корхонаи воҳиди давлатии Toj Agroprom экспорт дар ҳамбастагӣ бо деҳқонон ва хоҷагиҳои вилоят дар ин давра зиёда аз 1571 тонна меваи барвақтиро ба хориҷи кишвар интиқол додааст. ба иттилои сарраёсати кишоварзии вилояти Хатлон соли равон дар масоҳати 9400 гектар пиёзи барвақтӣ киш шудааст. барзгарони вилоят ният доранд ки аз ҳар гектар то 400 сентинер ҳосил ба даст оранд. ҷамъоварии ҳосил аллакай як моҳ боз идома дошта ҳаҷми содирот рӯз аз рӯз зиёд мешавад. айни ҳол дар ҳар як шабона рӯз аз 15 то 20 мошини боркаш маҳсулоти кишоварзиро аз вилояти Хатлон ба хориҷи кишвар интиқол медиҳанд. агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон нақша доранд дар моҳҳои наздик содироти маҳсулотро ба бозорҳои нав густариш диҳанд. бо иқлими мусоиди табиӣ, захираҳои фаровон ва дастгирии бевоситаи ҳукумати мамлакат имрӯзҳо вилояти Хатлон ба яке аз минтақаҳои асосии содироткунандаи маҳсулоти кишоварзӣ дар миқёси ҷумҳурӣ табдил ёфтааст. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, вилояти Хатлон, ахбор.
дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд майдони боғу тогзор 63224 гектарро ташкил дода, аз он 44534 гектараш ҳосилдеҳ мебошад. деҳқонони ноҳияи Ашт ба ҷамъоварии ҳосили зардолуи пешпас машғул шуда, ҳар рӯз аз 150 то 180 тонна зардолуро ба хориҷи кишвар содирот менамоянд. гузориши Маҳмад Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. ин ҳам майдони боғи зардолу дар ноҳияи Ашт ки давоми беш аз як ҳафта инҷониб ҷамъоварии ҳосили пешпази зардолу идома дорад. ҳар рӯз садҳо нафар аъзо, саҳмдорон ва боғпарварони ноҳия бо аҳли оила машғули ҷамъоварии ҳосил мебошанд. дар ноҳияи Ашт масоҳати боғи зардолу 20 000 гектарро ташкил медиҳад. зардолу мувофиқ ба наву намуди дарахтон, пешпаз, миёнапаз ва дерпаз буда, дар ҳудуди ноҳия нави пешпаз 650 гектарро ташкил медиҳад ки ҷамъоварии ҳосил вобаста ба вазъи обу ҳаво даҳаи аввал ва даҳаи дуюми моҳи май оғоз меёбад. дар ноҳияи Ашт бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, идораи беҳдошти замин ва обёрӣ бо таъмири саривақтии пойгоҳҳои обкашӣ, тоза кардани каналҳои обрасон, оби полизӣ нисбатан барвақт ба хоҷагиҳо дастрас карда шуда, нашунамои зироати кишоварзӣ, сарсабзии боғҳо таъмин ва ин самараи кор аз баракати ҳосил шаҳодат медиҳад. бино ба гуфтаи масъулини соҳаи кишоварзии ноҳияи Ашт, имсол дар боғҳои ноҳия ҳосил фаровон аст. дар ноҳия зиёда аз 20 000 гектар боғҳо мавҷуд буда, аз он 95%-ро боғҳои зардолу ташкил медиҳад. 12 000 гектар боғҳои ҳосилдиҳанда буда. ҳосилнокии зардолуи навъҳои пешпазаки ноҳия аз 35 сентинер то 65 сентинерро ташкил медиҳад. ҳар рӯз зиёда аз 180 тонна содирот шуда истодааст. харидор агар зиёдтар гардад, аз ин ҳам зиёдтар содирот кардан мумкин аст. дар боғҳои зардолии ҳудуди шаҳраки Шайдон, ҷамоати диҳоти Ошоба, боғпарварон, аъзои хоҷагиҳо ва бонувон ҳосили зардолуро ҷамъоварӣ тариқи қуттиҳои махсус бандубаст мекунанд. соҳибкорон дар сари замин ҳосили зардолуро харидорӣ ва бо воситаи нақлиёти яхдондор ҳар рӯз аз 10 то 15 нақлиёти калони боркашон аз ноҳияи Ашт зардолу содирот мекунанд. намояндагони ширкатҳо ва ронандагони нақлиёти боркашон таъкид менамоянд ки робитаҳои тиҷоратии ҷумҳурии тоҷикистон бо кишварҳои хориҷӣ ҷиҳати интиқоли молу маҳсулот дар сатҳи худ ба роҳ монда шуда, маҳсулот саривақт ба хориҷи мамлакат дастрас мешавад. дар хориҷа талабот ба меваҳои тоҷикистон зиёд аст. дар ин ҷо боғпарварон зардолуро ҷамъоварӣ карда дар қуттиҳои махсус бандубаст менамоянд. сифати маҳсулот хуб буда, ҳаракат дорем ки ҳаҷми содироти зардолу зиёд шавад. мо хурсанд аз онем ки байни кишварҳо ҳамкориҳои тиҷоратӣ тақвият меёбад. дар самти содирот мушкилот мавҷуд нест ва фароҳам овардани шароит соҳибкоронро ҷиҳати афзоиши интиқоли зардолу ба хориҷи мамлакат ҳавасманд намудааст. дар ноҳияи Ашт аз ҳисоби нави пешпази зардолу ҳар сол аз 3 то 4 000 тонна ҳосил ҷамъоварӣ ва содирот карда мешавад. ҳамзамон як қисми ҳосил дар корхонаҳои қабул ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, шарбат, афшура, истеҳсол ва пешниҳоди аҳолӣ мегардад. ба маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла зардолу, гилоси боғҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар талабот зиёд аст ва аз моҳи май то мавсими нави ҳосил меваҳо дар шакли тар ва хушк бо бандубасти махсус содирот карда мешавад. то имрӯз дар ноҳияи Ашт дар ҳаҷми наздик 800 тонна зардолу ҷамъоварию содирот карда шуда, боз дар боғҳо ҳосил фаровон аст ва ин раванд ҷамъоварию содироти маҳсулот идома меёбад. бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. ба шумо зиндагии хубу осударо таманно дорем. хайр.